ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои канали ютуби Саудо ТВ, акавду даро павхоро. Имрӯз 10 апрели соли 2025 сол инак навори хонаҳои Душанберо тамошо кунед. ҳаракат кардем хонаҳои арзон аз дохили Душанбе навор кунем. Баъри шумо пешниҳод бикунем бачаҳои азиз. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp сурату маълумотошро рӯй кунед. наворҳои баъдина дар YouTube, дар TikTok ва Instagram рекламаш мекунем. ҳами ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем. барои реклама рақаму мондагиаем. хуб 10 хона мондем. тамошо кунед. заминҳои фурӯшиам ҳастай, хонаҳои фурӯшиам ҳастай, квартираҳои фурӯшиам ҳастай. баъри шумо навор маъқул шуда боша, баъдан дар комментария нависен ки навор маъқул шид. аз куҷо то чанд сума хона дар кор? комментарияда нависен. ба хотири пешрафти канали ма, канали Саудо ТВ, наворда лайк монед, дар канал подписатсия кунед. навора сар мекунем то охир тамошо кунед бародари азиз ва огоҳ бошед ҳатман. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан доред, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оидами система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшие ки рӯймон карданд. навора тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 5 ҳуҷраҳай ва 5 сотих замин дорад. срочна савдо карда мешавад. поёни корвон, ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. хуб баъди пост 4 километр поён. заправкаи Фирӯз 250-270 метр, айраҳи калон боло. обсвет ҳастай. то хонара ҳама асфалт ва семент мебошад. 100 метраш камтар баланд мақсад хонаи мо. техпаспорт дора. қарори иҷозати сохтмон ҳастай. харидори аниқ дар WhatsApp нависен. илтимос одамое ки мисол пулшон тайёр нестай, ака нимшабад метам алиши ба мошин ба квартира дигар мақсад ғаммо натиен. нарх 329 000 сомонӣ. дар 329 000 сомон ҳамин хонара мефурӯшанд. 1-2 рӯз пеш як хона навор кардем аз фабрика Ленинград. срочна савдо шид. баъд мода нависонданд ки бародар хеле хонаҳои арзон нест, боша мода рӯй кунед. фақат наворомона дӯстон тамошо кунед. хонаҳои арзон баъзе ҳолатҳо мешавад рӯй мекунанд. фақат тамошо кунед, наворора дастгирӣ кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. мардуми сарбаланди ноҳияи Варзоб. хонара бинед чӣ хел зурай. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 4 комната, масоҳати 12 сотих замин. 12 сотих замину 4 ҳуҷра. дар навор тамошо кунед хонаҳо чӣ хел ҳолатда қарор дорад. ина агароти фасон дарахтои мевадианда. ин тараф дохили хонаҳо хушроак, ремонти зури замонавӣ кардагӣ. деҳаи Чорводор, шаҳри Душанбе, ноҳияи Варзоб. нархи арзон, нархи зур, беҳтарин нарх 320 мега дар 12 сотих замин ва 4 ҳуҷрага. маълумоти пурраша бо занг ки заден мегӯян аз канали Саудо ТВ гирифтам. ҳамин Саудо ТВ дӯстон чӣ меҳнатҳое мекунад, ҳамаш барои шумо ҳай. риска хай худованд мета, дастгирии шумо пешравии кори мо ҳай. ассалому алайкум подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, мардуми ютуб, хонахарои муҳтарам. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. адресора бо диққат гӯш кунед бачаҳои азиз. ҷамоати Фрунзя
деҳаи Янги Турмуш. 7 сотих 2 дар хона. Чхеле ки дар видео дидисен фасон када наворш кардем. Хонаҳо барак, 4 тараф маҳкам. Нигоҳ кунед. дохили хонаҳо ремонт кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёрай дӯстон. қолинтона мепартенда зиндагиро сар мекунед. Ина дигим хона. боз маълумоти праша аз ҳами соҳибмулк мегирем. ҷамоати Фрунзия, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Янги Турмуш, 7 сотихаҳай, 2 хонагаҳай, 175,000 сомонӣ мекунад. Абача дар 175,000 сомон шумо ҳамин хонаро метавонед бихарем бача азиз. хоб 2 хонага 7 сотиха баня, аловхона дора, об, свет дора. хеле шароит камай дӯстон. мактаб, масҷид, мағозаҳо наздикай, ҳуҷҷатҳо боша ҳамаш сатфоизаай. рақамҳои WhatsApp дастӣ мегзорем. худотон бо маълумоти праша аз соҳибмулк мегирем бардор азиз. лайкҳо рамонен, чӣ молу маҳсулот бошад дар WhatsApp роӣ кунен. дар боло тарафи дасти роста бинен. рақамҳо барои реклама мондагием чизе ки боша роӣ кунен. дар канали Сауdo TV рекламаи пасонаш мекунем. боз плюс дар тиктоки Instagram реклама када ҳамин ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. боз нигоҳ кунем хонада ҳама тараф маҳкам кардагӣ, боз смемлоко вардагӣ, бениҳоят смемлокиси овардан далнеши касе мегира хадаш бо ҳамо забора баланд мекунам. ина ҷӯйбори обу. хоб 175,000 аз уми канали мо Сауdo TV занг зарен. худо хоҳад бо арзонтон мекунад. деҳаи обод дӯстон азиз, ҳама тарафа қонун қоидаш хати. мақсад касе мегира ина марамад ошишава бигирен. лайкҳо рамонен, подписия сакунен, навора падили сакунен, номери соҳибхонаро дӯстотонро роӣ кунед бардор азиз. зинда бошед. ассалому алайкум дӯстони азиз. подписчикои канали Sауdo TV, автори Saudo TV ҳастам бо шумо. станоки пенаблок бурурӣ бардор азиз. нигоҳ кунед. 1 қолаб, 2 қолаб, 3 қолаб. ҳар як қолаб 6 тоги пенаблок мебурора. ин размери қолабо хоб 60 30 ба 20 ай. хитон хит кардем бача азиз. асаҷа бировардем якчанда. калон мешаванд. 3 қолаб дорад, дуташ 12 тай. як тайгаш боз 4 тайга 60 30 ба 20 ай. боз 1 2 3 тайга перегородкада даҳака мебурора бардор азиз. инаи маҳсулот чай алибастр мегирем. хоб қумо баъд семент хай обо. инаи дариҷа мекӯбем. вақте мерезем мекӯбемаш мерезем. короче пена генератор дора ҳамроҳи худаш, компрессор дора, миксер дорад. хоб аз ҷа хай хафша мегирем. шпател дар кор мешава, сатил дар кор мешава. қим семент 1/2 қопчаш хоб 3 пенаблок метия. амира 1 қопчаш худаш короче 14 сомон ай. 14-15 сомон ай қопчаш. нигоҳ кунед бача азиз. 1/2 қопчаш 3 та хайна бигирем. 3 пенаблок мебурора. 3 та пенаблокаш 20 сомони 60 сом мешава. хоб 3 кара таша 60 сомон. анаи 1 қопчаш 14 сомон. ҳисоб кунед 1/2 қопчаш 14 сом чанд та мешава. баъд натиҷа бизнеси тайёр ай бардор азиз. нигоҳ кунед да. мақсад мо барои хона кардани хидм гирифтам. корбори хидма кардам. хонаҳома бардоштам баша азиз. баъд ина акама хидм дар ҳайси блогерӣ кор ки мекунам. ҳамин чиз ма дар кор нестай. кадомитон мехара ина марамад Өзбекистон заказш кардам. қариб ма дар ҳамин чиз 14,000 сомон ғалтид. касе мехара 12,000 сомон мефурӯшимаш. марамад инам дар WhatsApp бинависенен. адрес ноҳияи Восӣ, деҳаи Ҷаврез. ина дӯстон азиз, худо хоҳад бо худам нишонтон метавонам тарзи тайёр карданша, айки ҷо гирифтани алибастра бас мефаҳмонам. занг занен, кадом дар корай, занг занен, кадом дӯсту бардотон хоҳиши харидори аппарати пенаблок дора, дар ами навора падилиса кунен. зинда бошем ач азиз, хуб бошен. лайкҳо рамонен. Saudo TV бо шумо. дӯстон мегзарем ба 4-умин квартираи фурӯши роҳи Кадан. анаи квартирара касе мегира ош шава. ҳо гуфтам ку наворомона тамошо кардан бигирем бачаҳо азиз. иншоаллоҳ
худованд бузургай хонаҳои арзонам рӯйимон мекунанд. ҳамин хонаҳоатонро рӯй кунем бародари азиз, мо навор кунем бари тамошобину бари одамои хонахар пешниҳод бикунем. охи фақат занг мезанад Сауду ТВ хонаи арзонмон, не ки рӯй намекунем шумо. охи ӯ сомонтеҷию ягон маъно надорад бача азиз. бози мардум фақат дар интернет квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Нав, 4 этажа дом дар 4 этаж, 2 хонаи 48 метри квадрата ҳай. мехарӣ зиндагиро сар мекунӣ. нархи арзон байни Ҳисор ва Регарда қарор дорад. хуб райони шаҳри Нав. обсвет дора, постояние мега. хонаҳо аз хишти пухта сохта шуда, мактабаш 300 метр дуртар ва масҷидаш бошад наздик аст. ҳуҷҷатҳо 100%, ремонта чӣ хел мебинен. хушруак кардем ки зиндагии зур кунем. ина марамад 2 хона ҳай дар 4 этажай, хушруак ремонтай, нарх 260 000 сомония бача. арзони бадиш карданда. баъзе хонаҳоро худмон ҳаракат мекунем ки аммо ҳамроҳи соҳибаш мастия кунем, арзонтар монинда. мегзарем ба панҷумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ 6 сотиқ замин. тамошо кунем ака. 6 сотиқ замин, нарх 40 000 сомониай. тамошо кунен, хушрӯ. баъд адресша мегем дар куҷо қарор дорад. свет дора, мардум зиндагӣ доранд, 40 000 сомониш мегем. замин ҳамворай, мактаб, масҷид 150 метр дурай. ҳуҷҷатҳо ҳама ҳастай, 100% оиди ҳуҷҷат. ҳамин шахсият мақсад гуфтанд ки оиди ҳуҷҷат умуман камбуд нест иншоаллоҳ. гирдаш ба сетка маҳкам, аз деҳат то района 13 километр роҳ масофа дорад. замини фурӯшӣ 6 сотиха, ноҳияи Файзобод, деҳаи Гулафшон, пештараш Ҳайтак. анамиҷа дӯстон қарор дорад. манама занг заред ба хотири ҳамин замин як лайк шавад, 2 комментария фасон шавад, жад мекунем баш азиз. аз куҷо замин монем, нависем комментария, иншоалло мемонем. мегзарем ба 6-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 5 сотиқ замин. духонагай времянка бо 5 сотиқ замин дар Истиқлоли 4. и дар рӯдаки дохил мешавад Душанбеда, ки медонад. Истиқлол 4. хоб барои 5 дар хона фундамент рехтагӣ бо подвалаш, ака 5 комнатаву 5 сотиқ гуфтем. иҷода 2 хонаи барак гуфтан. баъд барои 5 ҳуҷра бошад, бетон рехтагиай тайёракай. нархи зур 230 000 сомон. маълумоти праша аз соҳибмулк мегирен. нигоҳ кунед. 2 хонаи барак, обши 5 комнатада, бетон рехтиян ва 5 сотиқ замин. шаҳр Душанбе, Истиқлоли 4. доми 404. мегзарем ба 7-мин хонаи фурӯшӣ. адресҳоро бо диққат гӯш кунед. вақте ки хона рой мекунед дӯстон азиз, аммо адресҳоша ҳаракат кунед ки пурракада рой кунед. номи деҳа, хоб ноҳияҳо, мисол пешинаш, ҳозираш, номои деҳаша ҳаракат кунед, фасонка рой кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 4 комната, масоҳати 3 сотиқ замин. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе, 160 000 сомониай. нигоҳ кунед. як бор дига мегум, 160 000 сомонӣ. хоб девдарада қарор дорад, 4 комната, 3 сотиқ замин. обу светаш постоянӣ ҳастай. аз роҳи Калон 1.5 километр. мақсад дур астай. техпаспортам дора. нарх 160 000. каси мехарад, дар ватсапшон ҳамин ҳози занг бизанен, маълумоти праша бо аз соҳибмулк бигирен. лайк, поддержка, подписатсия кунен. фақат хонаҳои арзон мемонем иншоаллоҳ. мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дар ҳамин дом қарор дорад. 2 комната квартира дар 5 этаж, 48 метри квадратӣ, Душанбе, ноҳияи Сино. срочна хона тайёр, медрои зиндагиро сар мекунӣ. хоб 5 этаж, доми мастерок, доми мобайн шаймега, 16 падез, доми мастерок,
доми бек сабур. Нарх 340,000 сомонӣ. ҳамин ҳолат ремонтҳои хушрӯак барои зиндагӣ кардан тапатаюрай. боз маълумоти пурраша дӯстон бигирен. баъзеҳо мегӯяд ки бародар наворо да адресора хушрӯ фаҳмон, бо баъзе нафаро мегӯяд ки тезтар гап за, бо баъзеаш мегӯяд ки оста гап за. аки мардума намедонем чӣ бигем бародар азиз. оста гап задӣ мегӯяд тез бугӯ, тез ки гуфтӣ оста бугӯ. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар аввалин этаж 33 метри квадратӣ. ака фикр мекунем ки ин 33 квадратон як хонагаҳ ҳисоб мешавад. чизе ҳастае бояд бигемша. повороти фабрика Ленинград, шаҳри Душанбе. нархи соз 330,000 сомонӣ. хона қарор дорад дар повороти Ленинград. хона дукомната, ира як комната ҳисоб намешавад. чи азиз? иборат аз 33 квадрат пеши масҷиди ҷумъахонида қарор дорад. нарх 330,000 сомонӣ мега. боз маълумоти бештар аз соҳибмулк рақамҳои 7070 ахири номероша занг занен. хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен. наворҳои бадина дар YouTube, дар TikTok ва Instagram рекламаш мекунем. ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат хонатонро савдо карда битем. мардам ҳама хонахара иморат тамошо мекунем бародар азиз. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшии ахирон. хонаи фурӯшӣ будааст дар 4 сотих замин. квартира гуфтем бахшиш 3 комната 4 сотих замин. Душанбе дар Чортуд. хоб Чортуд техпаспорт дорад. хоб об ҳастай 3 комнатаи ремонти хушрӯакай 4 сотих замин будааст. хоб нархаш 420,000 сомонияй. гирди хона маҳкам кардагӣ. ана ҳамин ҳолат савдо мешавад. 420,000 сомонӣ. боз маълумоти пурраша аз соҳибмулк бигирен. дӯстон навор тамом шид. ова бинен дар ҳавлӣ. чизе ки буд ҳамаша ҳаракат кунем, навортон кардем. наворда лайк монен, дар канал подписатсия кунен. аз куҷо то чанд сума хона дар кор нависен. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. мардуми TikTok, Instagram канали мо дар YouTube Саудо ТВ гузашта тамошо кунен. обод бошем. барои ҳаматон раҳмат тамошо мекунен. зиндаву сарбаланд то навори бадина. обод бошем бачаҳо.